Салом алейкум, дӯстони азиз, бародарони гиромӣ. Ин бародари мо аз Ҳиндустон, мошинаш мошини мадди Амрико аст. You from India? Hello, say Tajikistan. You from Tajikistan? Yeah, I'm from Tajikistan. You say country Taj. Hello. Hi, hello. Hello. How are you? I am from India. Yeah, from India. How many years you working truck? I'm working in my truck from the last 20 years, this truck. Not this truck, before I have other truck, and I buy this one on 2008, brand new. And my old is almost 63 year now. I'm 63 year old. 63. How many years you? 63 сола будааст, 20 сол боз дар truck кор мекунад. Me 37. Oh, you are my son. Yeah. Ин мошинаш 2008, худиш моли худиш аст, яъне ки харидагӣ аст, солиш 2008. You vlogger? Yes, sir. Диде, сифатиш хеле хуб. Мошин кӯҳна аст, лекин аз худиш аст. This one I bought new one.